акция рафтестай духтаро нигоҳ кунанд вои кора фасониша курта почаяй се та расветкаи хушрӯ дора нархошон 130 сомон шудагай ина размерош ҳаст материалша бинанд чӣ хушрӯ 130 сомон ина каседа дар кор инаи цветчам ҳаст метавонед дархост кунед дар равакак доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-12 9 қатор марамат метавонед биёнай пеш бинен боварӣ дорум диден маъқултон мешава ира бинед нархаш чӣ арзонай курта поча 130 сомон доставка доранд рақамашон ҳаст дар рӯи экран то чандай размерош размерошон тақрибан то 58 ҳастай да духтаро марамат бо нависен ай хичон аниқ кунен банни халатои фасонак омадай нигоҳ кунед духтаро кӯдакона аҷоиб хушрӯчай дона 50 сомонай обтовиш 40 сомон ина бинен чихо хушрӯ махировани фасонак каседа дар корай дигар цветоша бо метонен пурсеншона ва фикр дигар расветкошам доранд бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-12 9 қатор рақамашон ҳаст бо чизе нафаҳмиден метавонед муроҷиат кунед пурраш мода мефаҳмонанд тамошобино ҳами фартукора беҳади бад бисёр пурсидан нигоҳ кунед айбу сиёҳшам омадай беҳад хушрӯанд 20 сомон бовар мекунед хушрӯа материалаш махироване ина шапочка дора фартук дора бо инаи чӣ дора диден ин дастқапакша иш барои ягон чизи гарма мондан хулас 20 сомон кондитерскиё мисол ягон кафеҳо метавонед харидорӣ кунед беҳад хушрӯчай 4 та расветкаи фасон оранҷеви зард сиёҳ баъд инчунин инам хеле кабути электра доранд 20 сомон хеле нархи ягон ҷода нестай успед кунед дархост кунед доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-12 9 қатор марамат нависем бо шумо дам мефаҳмонанд ласинабрукои фасон омадагиай духтаро нигоҳ кунед нархошон 30 сомон 40 сомон марамат ина каседа дар корай нигоҳ кунед ҳам 30 сомонаш ҳастай ҷада ранги брукан ҳам 30 сомонаш ҳастай ҳам 40 сомонаш ина каседа дар корай ҳатман биёен бозори Корвон духтаро ҳамаи ҳамино акция шудагиай бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-12 9 қатора марамат рақамашон ҳаст бо нафаҳмиден пурсен мефаҳмонанд то намана 30 сомон 40 сомон инами футболком қа бисёр харидорӣ кардан ина духтаро бори навшон аллакай омад ҳам қа инами рисункош бисёрай ҳам сафедаш ҳастай ҳам сиёҳош бовар мекунед 20 сомон ҳам қа зурай ки ира бинен сабукак хонада мепӯшен пахтагияк аҷоибот 20 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-12 9 қатор рақамашон аст бо нависеншона бо шумода мефаҳмонанд иҷада инчунин биненда двойка пижамачои хушрӯ такпӯш ҳамаи чӣ доранд ҳамаи нархошон арзонай ина бинависен бо пурра качхичон ҳам суҳбат шавем